ин зан ҳунарманд аст. Аз шаҳри Панҷакен ба шаҳри Хуҷанд омад то ҳунарҳои дастии дӯхтаву бофтаашро ба маъразӣ тамошо гузорад. Маҳсули ҳунарҳои дастии ӯро дар даромадгоҳи театри давлатии масака ва мусиқӣ ба номи Хоҷа Камоли Хуҷандӣ ба намоиш гузоштанд то дӯстдорони ин санъат баҳравар гарданд. Вай тасмим дорад ки дар шаҳри Панҷакен толори арӯсиро мавриди истифода диҳад ки либосҳои он пурра бо матоъҳои миллӣ дӯхта шуда бошад. толори арӯсӣ ба тарзи миллӣ ташкил диҳам. ма куртаҳои арӯсӣ, асос куртаҳои арӯсӣ барои аросисон мехоҳам ки ҳамин арӯсӣ барои рӯзи тӯи арӯсӣ ба куртаҳои миллӣ ташкил диҳам. чанд сол ҳасти ҳамин коркути машғул? ман 10 сол боз ҳамин коркути машғул ҳастам. 10 сол зиёдтар. баробари Озода Нӯъмонова дигар аз ҳунармандони вилоят аз тамоми шаҳру ноҳияҳо ҷамъ омада ҳунари худро ба намоиш гузоштанд. онҳо аз деҳаҳои дурдаст ва ноҳияи Масҷоҳи Кӯҳӣ низ омаданд то ҳунари аҷдодии минтақаи худро муаррифӣ намоянд. мақсади асосӣ рушди анъана ва ҳунарҳои сирф миллии аҷдодӣ аст. раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода аз ҳунари дастии қуроқдӯзону дӯзандагон, кулолгарону гаҳворасозон ва адрасбофон ва зардӯзонро дидан намуда таъкид кард ки бояд ҳунари миллии мардумии халқи тоҷикро рушд диҳанд, ба насли наврас пурра омӯзонанд ва бо ин ҳунар халқи моро ба ҷаҳониён муаррифӣ кунанд. барои омӯзиш ва тарбия намудани шогирдон ба ҳунарҳои мардумии миллӣ шароит муҳайё аст. ناشنواها بودم ایمو اشاره که آموختنو همش خریدار بمیرده باز این شرکت های سیاحی هم وجود نقش کنه дар вилояти Суғ ба хотири рушди ҳунарҳои мардуми озмун барои дарёфти гранти раиси вилоят эълон гардида буд. ба ин грант 105 лоиҳаҳои дархостӣ ворид гардидааст ки комиссия танҳо беҳтаринҳоро интихоб намуд. 60 нафари онҳо соҳиби гранти раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода гардиданд. имрӯз санаи 13 декабр раиси вилоят дар чорабинии тантанавӣ супоридани грантҳо сухан карда гуфт мақсад аз дастгирӣ ва супоридани маблағҳои пулӣ рушди ҳунармандӣ ва бунёди сехҳо ва соҳиби ҷойи кор намудани ҷавон духтаракон аст. боиси қайд аст ки теъдоди занон хизматчиёни давлатӣ дар мақомоти ҳокимияти давлатӣ аз ҷумла маҳаллӣ ба маротиб зиёд гардида он аз баланд гардидани мақоми зан дар ҷомеа шаҳодат медиҳад. ҳоло ягон корхонаву ташкилот муассисаҳои оливу миёнаи таълимӣ тиббӣ фарҳангӣ ва иҷтимоиро бидуни фаъолияти занон тасаввур кардан имкон нопазир аст. имрӯз занони тоҷик дар ҳама соҳаҳо аз ҷумла чунин олиму омӯзгор, духтуру сиёсатмадор, ҳунарманду варзишгар, рӯзноманигору ихтироъкор, меъмор фаъолияти пурсамар доранд ва дар пешрафти ҳаёти ҷомеа саҳми арзандаи худро гузошта истоданд. дар вилояти Суғд 300 адад маркази таълимиву истеҳсолӣ мавҷуд мебошад ки дар онҳо 3400 нафар ба омӯзиш фаро гирифта шуданд. мақсади он эҳёи ҳунарҳои мардумӣ ва бо ин васила рушд додани фарҳангу ҳунармандӣ мебошад, гуфт раиси вилоят Раҷаббой Аҳмадзода. инчунин вай таъкид намуд ки барои соҳиб шудан ба грант ё худ дастгирии молиявӣ ёфтан ба занҳои ҳунарманд пеш аз ҳама истеъдод лозим аст ва барои сайқал додани он кӯшиш бояд намуд. дар ин ҷода шогирдонро тарбия ва ҷойи кори нав таъсис дод. занони ҳунарманди вилоят давоми солҳои 2010-2022 дар маҷмӯъ зиёда аз 4 миллион сомонӣ маблағҳои грантиро соҳиб гардида на танҳо шароити иқтисодии оилаи худро беҳтар намуданд, ҳамчунин бори дигар занону духтарон ҷойҳои нави кории доимӣ дар шаҳру навоҳии вилоят ва деҳаҳои дурдаст ташкил намуданд. кӯҳистони Масҷоҳ мо якчанд мактаб ифтитоҳ кардем, корхонаи дӯзандагӣ, корхонаи ҳунармандӣ истеҳсол кардем ки имрӯз аллакай мардумам он имкониятҳое ки дар кӯҳистони Масҷоҳ ҳаст мо истифода бурда ҳамун занҳо ҷавонҳои кӯҳистони Масҷоҳро низ бо ҷойи кор таъмин намудем. дирӯз дар ноҳияи Деваштиҷ як маркази ҳунармандии қолинбофӣ аз абрешин имрӯз мана
دعوت کردیم از جمهوری همسایه هنرمندا اومده به دخترکانی همین دیه آموزنده ایستادن و من دیروز پرسان شدم والا هم زیاد از 20 نفر کار کرده ایستادن و آینده با همین ریواج و رونق میدن. سپس رئیس ولایت سوخت رجب احمدزاده به 60 نفر زنان هنرمند ولایت مبلغ گرانت را تقدیم نمود. مبلغ عمومی آن 420,000 سومانی بود. 15 نفر صاحب 10,000 سومانی گرانت گردیدند. 15 نفر دیگر صاحب 8,000 سومانی و 30 نفر 5,000 سومانی گرانت رئیس ولایت را به دست آوردند. هدف اساسی دستگیری زنان هنرمند و اینچنین تأسیس دادن جای کاری دائمی است. باید تاکید نمود که سال روان 17 نفر بانوان ولایت سوخت صاحب گرانت پرزیدنت جمهوری تاجیکستان محترم امامعلی رحمان گردیدند. مبلغ این گرانت از 10 تا 40,000 سومانی را تشکیل نموده است. این کار با مقصد دستگیری زنان هنرمند از سال 2001 این جانب عملی کرده می شود تا هنرهای ملی و مردمی در جمهوری تاجیکستان رشد کند. گزارش مفنوش کرو و نعیم جان ایوباف برای برنامه اطلاعاتی خبر.